салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони Душанбе тақдиматон медорем. дар студия бо шумо меҳринисои Абдулҳомид. иштирок ва суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кори конфронси сеюми Созмони Милали Муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ. натиҷагирӣ аз ҳолати шашмоҳа. баргузории маҷлиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар ин замина. густариши хизматрасониҳои амонатбонк ба муштариён. тақвияти пардохтҳои ғайринақдӣ бо истифодаи ҳамёнҳои электронӣ. панҷуми август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Авазаи Туркменистон дар конфронси сеюми Созмони Милали Муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Президенти муҳтарам Туркменистон ҷаноби Сердар Гурбангулиевич Бердимухамедов, муҳтарам сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, муҳтарам муншии Созмони Милали Муттаҳид ҷаноби Антонио Гутерриш, хонумҳо ва ҷанобон, пеш аз ҳама баробарияти Туркманистони дӯст ва Созмони Милали Муттаҳид барои баргузор кардани ҳамоиши муҳими байналмилалии имрӯза дар сатҳи баланди тадорукотӣ ва пазирои самимӣ изҳори сипос менамоям. аз лиҳози натиҷагирӣ ва таҳлили фарогири раванди татбиқи барномаи амалии Вена солҳои 2014 соли 2024 конфронси имрӯза барои гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ аҳамияти хоса дорад. ин чорабинӣ имкон медиҳад то натиҷаҳо арзёбӣ гардида бо тамаркуз бар рафъи монеаҳои мавҷуда самтҳои афзалиятноки сафарбар кардани саъю талошҳои миҳмадаи мо муайян карда шавад. возеҳ аст ки таъмини рушди устувор ва рафъи мушкилоти вобаста ба маҳдудиятҳои транзитӣ ва инфрасохтории кишварҳои маҳсур дар хушкӣ танҳо тавассути роҳандозии василаҳои муассир имконпазир аст. мо бар он назарем ки ташаккул ва истифодаи самараноки иқтидори долонҳои нақлиётиву транзитии ин кишварҳо дар ноил шудан ба ин ҳадафҳо мусоидат хоҳад кард. маҳз тавассути ҳамкориҳои боэътимод ва судманд мо метавонем аз имкониятҳои нав барои татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар бахши энергетика ва бунёди дигар инфрасохтори иҷтимоӣ истифода намоем. иштирокдорони гиромӣ, чуноне ки маълум аст, кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ бинобар мавқеи ҷуғрофии худ дар роҳи рушди устувор бо мушкилоти барои ин гурӯҳ хос рӯбарӯ мешавад. дар шароити имрӯза омилҳои осебпазир бар асари ташаннуҷи геополитикӣ, буҳронҳои молиявию иқтисодӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар хавфу таҳдидҳои глобалӣ бештар таъсиргузор мешаванд. дар ин замина Тоҷикистон бо дар назардошти афзалиятнокии соҳаҳои нақлиёт ва энергетика ба рушди босуръати ин самтҳо аҳамияти хоса медиҳад. кишвари мо таи солҳои соҳибистиқлолӣ барои дастрасӣ ба ҳадафи стратегии баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ тадбирҳои амалӣ андешидааст. иқдомҳои мо дар ин ҷода дар навбати аввал ба тавсеяи имкониятҳои транзитӣ, навсозии долонҳои нақлиётӣ ва пайвастшавӣ ба шабакаҳои минтақавӣ нигаронида шуда буданд. дар ин замина таи чанд соли охир дар саросари кишвар беш аз 2500 километр роҳ бозсозию бунёд гардид ва ҳудуди 40 километр нақлҳои нақлиётӣ сохта шуда мавриди истифода қарор гирифтанд. ҳамзамон бо ин ҷиҳати ба талаботи Созмони ҷаҳонии савдо ва дигар меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ сохтан, ҳамчунин рақамӣ намудани расмиёти тиҷоратӣ ва гумрукӣ кӯшишҳои пайваста ба харҷ дода мешаванд. дар баробари ин Тоҷикистон бо дар назардошти иқтидорҳои
гидроэнергетикаи худ ба масоили таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва рушди ин соҳа аҳамияти хоса медиҳад. ҳоло дар тоҷикистон 98% нерӯи барқ аз манбаъҳои оби истеҳсол карда мешаванд ва кишвари мо аз лиҳози ҳиссаи истеҳсоли энергияи сабз дар ҷаҳон дар ҷойи шашум қарор дорад. татбиқи стратегияи миллии рушди иқтисоди сабз то соли 2037 ба тоҷикистон имкон медиҳад ки дар оянда пурра ба истеҳсоли нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда гузарад. албатта барои татбиқи муассири чунин ҳадафҳои созанда сармоягузориҳои зиёд бо шумули технологияҳои пешрафтаи истифодаи босамар ва оқилонаи энергия лозим аст. бо дар назар дошти ҳампайвандии энергетика ва тағйирёбии иқлим метавон гуфт ки рушди энергияи сабз як қадами устувору мусбат дар масири ҳифзу беҳбуди иқлим мебошад. паёмадҳои манфии тағйирёбии иқлим имрӯз ба иқтисоду экосистемаҳои кишварҳои мо зарари калон расонида ҳатто ба ҳаёти одамон таҳдид мекунанд. тоҷикистон таи 20 соли охир дар пешбурди рӯзномаи байналмилалии обу иқлим ҳамчун кишвари пешоҳанг иштирокии фаъол дорад. мушкилоти марбут ба об хосатан дар кишварҳои осебпазир аз ҷумла кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ ба таври возеҳ ба назар мерасад. танҳо 3/1 аҳолии ин кишварҳо ба оби нӯшокӣ бехатар дастрасӣ дорад ва қисми боқимонда дар минтақаҳои хушк ё камоб зиндагӣ ба сар мебаранд. бо дар назар дошти ин ҳолат мо пайваста ба зарурати андешидани чораҳои фаврӣ ва татбиқи иқдомҳои муассири муштарак дар сатҳи ҷаҳонӣ ба мақсади ҳифзи саривақтии манбаъҳои оби ошомиданӣ бахусус пиряхҳо таъкид мекунем. обшавӣ бо сурати пиряхҳо яке аз манбаъҳои асосии оби ошомиданӣ ҳоло ба як буҳрони глобалии замони мо табдил ёфта дар чанд даҳсолаи охир шумораи онҳо ба маротиб коҳиш ёфтааст. албатта ин ҳолат таъминоти обро халалдор ва ба амнияти озуқаворӣ таҳдид карда ба рушди иқтисодӣ таъсири манфӣ мерасонад. бовар дорам ки натиҷаҳои конференсияи байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо ки соли ҷорӣ дар ҳамкорӣ бо созмони милал дар шаҳри душанбе доир гардид ба пешбурди равандҳои муҳими глобалӣ дар соҳаи обу иқлим ва рушди устувор хидмат мекунад. татбиқи қатномаи созмони милал дар бораи эълони солҳои 2025-34 ҳамчун 10-солаи амал оид ба илмҳои креосферӣ ки бо ибтикори тоҷикистон ва фаронса қабул гардидааст ба саъю талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин ҷода мусоидат хоҳад кард. чунин рӯйкардҳои созанда бешубҳа барои ҳалли мушкилоти кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ ҷиҳати рафъи монеаҳо дар роҳи рушди мебаъдаи иқтисодию иҷтимоии онҳо имкони муносиб фароҳам хоҳад овард. бо чунин ниятҳои нек ба конференсияи имрӯза барори корхоҳон ҳастам. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. پنجم август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маросими истиқболи расмии роҳбарони давлатҳо ва ҳайатҳои конференсияи сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ ки бо иштироки раиси халқ маслиҳатии туркманистон муҳтарам гурбонгулӣ бердимуҳамедов, дабири кулли созмони милали муттаҳид антонио гутериш, раиси маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид филимон ян, роҳбарони давлатҳо, ҳукуматҳо ва ҳайатҳои воломақом баргузор гардид иштирок намуданд. مسائل وابسته با مشکلات کشورهای رشدیابنده محصور در خشکی که به راههای بحری دسترسی ندارند بررسی گردید. ضمن سخنرانی‌ها و با میان گذاشتن پیشنهادها از جمله تاکید گردید که در صورت راه‌اندازی همکاری سودمند و استفاده باثمر و بی‌مانع از امکانات‌های موجوده می‌شود که این مشکلات به فرصت و توانمندی‌های خوب تبدیل داده شوند.
дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ дар минтақаи авазаи шаҳри туркменбошии туркманистон мулоқоти сарони давлатҳои осиёи марказӣ баргузор гардид. дар мулоқот ки бо иштироки раиси халқ маслиҳатии туркманистон ва сарони давлатҳои тоҷикистон, қазоқистон, ӯзбекистон ва сарвазири қирғизистон баргузор гардид, як зумра масоили вобаста ба омодагӣ ба мулоқоти ҳафтуми машваратии сарони давлатҳои осиёи марказӣ ки тира моҳи имсол баргузор хоҳад гашт баррасӣ шуд. дар охири нишаст президенти ҷумҳурии ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев бо фармони президенти Туркманистон бо ордени барои самгузорӣ дар рушди ҳамкорӣ сарфароз гардонида шуд. 5 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Аваза дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳҳои кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ бо президенти Туркманистон Сердар Бердимуҳамедов мулоқот намуданд. 5 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Аваза дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ бо президенти Туркманистон Сердар Бердимуҳамедов мулоқот намуданд. дар вохӯри маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар ва рӯзномаи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои маҳсур дар хушкӣ баррасӣ гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки мо ба таҳкими мебаъдаи муносибатҳо бо Туркманистон аҳамияти доимӣ медиҳем. дастгирии фаъоли муколамаи сиёсии байнидавлатӣ ва тавсеяи робитаҳои байнипарлумонӣ таъкид гардид. ба масъалаи густариши ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, сармоягузорӣ аз ҷумла дар соҳаҳои кишоварзӣ, саноат, нафту газ ва нақлиёту коммуникатсия таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. барои афзоиши ҳаҷми тиҷорат пешниҳод гардид ки ду ҷониб харитаи роҳро барои солҳои 2026-2028 таҳия ва амалӣ намоянд. ҳамчунин пешниҳод гардид ки барои рушди робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ имкониятҳои комиссияи байниҳукуматӣ фаъол истифода карда шавад. гуфта шуд ки ба роҳ мондани парвозҳои доимӣ миёни пойтахтҳо ҳамчун масъалаи муҳим боқӣ мемонад. густариши робитаҳо дар бахшҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш аз мавзуоти дигари суҳбат буд. вобаста ба робитаҳои байналмилалию минтақавӣ тарафҳо аз таҳкими мебаъдаи ҳамкорӣ дар доираи созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва вохӯрии машваратии сарони давлатҳои осиёи марказӣ ҷонибдорӣ карданд. баргузории чорабиниҳои ҷанбастӣ дар сохторҳои ҳизбии пойтахт идома дорад. дар ин замина 5 август дар толори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон маҷлиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар кори маҷлис Маликшон Эҳмадзода, муовини якуми раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, Дилбар Одилзода, муовини раиси шаҳри Душанбе, Шоҳиён Абдураҳим, раиси кумитаи иҷроияи ҳизб дар шаҳри Душанбе, аъзои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ, роҳбарони кумитаю ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, аъзоёни намояндагии ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан ва фаъолони ҳизб иштирок намуданд. гузориши раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе Абдураҳим Шоҳиён оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолияти сохторҳои шаҳрии ҳизб дар нимсолаи аввали соли равон шунида шуд. инчунин иқдоми навбатии ҳизбиёни пойтахт таҳти унвони 400 рӯзи ташаббускорӣ иқдоми ҳизбиёни пойтахт барои таҷлили соҳибистиқлолӣ эълон гардид. ҳизбиёни пойтахт бо мақсади сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдоми навбатиро бо корҳои созандагии ободкорӣ ва саҳм гузоштан дар ободию шукуфои ватани азизамон роҳандозӣ менамоянд. дар идома Дилбар Одилзода, муовини раиси шаҳри Душанбе ва дигар шахсони масъул вобаста ба фаъолияти кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар нимсолаи аввали соли равон дар самти баланд бардоштани маърифати сиёсию маърифатии ҷавонон, истифодаи самараноки шабакаҳои иҷтимоӣ, ташаббусҳои вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ дар самти рушди инфрасохтории шаҳри Душанбе
ва баланд бардоштани маърифати оиладории занону модарони шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт, инчунин ҷалби ҷавонон ба корҳои созандагии ободкорӣ ва ба ин васила пешгирии пошхӯрии оилаҳои ҷавон ибрози андеша намуда, фаъолияти Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанберо дар давраи ҳисоботӣ қаноатбахш арзёбӣ намуданд. Маликшон Неъматзода, муовини якуми раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, вобаста ба саҳми арзандаи ҳизбиёни пойтахт, дар давраи ҳисоботӣ изҳори сипос намуда, таъкид дошт ки Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон бо ақидаҳои сиёсӣ, характери миллидоштааш, зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон замоне ба саҳнаи сиёсати кишвар омад ки дар кишвари азизамон Тоҷикистон ҳам акнун соҳиби истиқлол оташи низоъҳои ҷанги шаҳрвандӣ хомӯш нагардида буд. маҳз аъзо ва ҷонибдорони Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон тавонистанд ки аз худ азму иродаи қавӣ нишон дода, мардумро ба роҳи рост ва ризояти миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва пойдории истиқлолият ҳидоят намояд. Дар охир аз рӯи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. санаи 5 августи соли 2025 дafторҳои суди олии иқтисодӣ бо иштироки намояндаи дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарият, судяҳо ва сардорони воҳидҳои сохтории суди олии иқтисодӣ ва намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ баргузор гардид. гузориши навбатӣ дар ин хусус. зимни нишасти матбуотӣ таъкид гардид ки дар ин давра аз ҷониби марҳилаҳои якуми судҳои иқтисодӣ, коллегияҳои кассатсиониву назоратӣ ва раёсати суди олии иқтисодӣ дар маҷмӯъ 1924 адад парванда мавриди баррасӣ қарор гирифта, доир ба 1040 ҳалномаи судӣ қабул гардида, 62 парванда қатъ карда шуда, 105 аризаҳо бебаррасӣ мононда шуда, қабули 8 ариза рад карда шудааст. 4 парванда ва 1 ариза аз рӯи тобеияти судӣ барои баррасӣ ирсол гардидааст. 203 аризаҳои даъвогӣ ва шикоятҳо беҳаракат мононда шуда, 147 аризаву шикоятҳо бинобар ба талаботи қонунгузории мурофиявӣ мутобиқ набуданашон баргардонида шудаанд. дар ин давра 7 супоришҳои судӣ ворид гардида, иҷрои 4 супориши судӣ таъмин гардида, 1 супориши судӣ ба иҷро баргардонида шуда, 2 супориши судӣ ба иҷро ба нимсолаи дуюми соли 2025 боқӣ монондааст. ғайр аз ин 6 дархост дар бораи эътироф кардан ва ба иҷро расонидани ҳалломаҳои судҳои хориҷӣ ва арбитражи хориҷӣ ворид ва 5 дархост барои баррасӣ ва 1 дархост баргардонида шудааст. ҳамчунин дар ин давра ба судяҳои иқтисодӣ 488 муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва намояндагони шахсони ҳуқуқӣ ворид шудааст ки аз он 139 дар шакли хатӣ, 1 тариқи телефонӣ ва 348 муроҷиатҳои шифоҳӣ зимни қабули шахсиро ташкил медиҳанд ки ҳамаи онҳо бо тартиб ва муҳлати муқаррар гардида ҳаллу фасл гардида посухҳои дахлдор дода шудааст. ғайр аз ин шумораи 291 парвандаҳо дар мурофиаҳои сайёри судӣ баррасӣ гардида бо мақсади ҷалб намудани диққати мақомоти давлатӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва шахсони мансабдор ба ҳолатҳои вайронкунии қонун ва сабабу шароите ки ба содир шудани қонунвайронкунӣ мусоидат кардаанд, 282 таъинотҳои хусусӣ бароварда шуда, 14 ҷанббастиҳои амалияи судӣ гузаронида шуда, сабабу омилҳои ҳуқуқвайронкуниҳо мавриди таҳлил қарор гирифта, ба мақомоти дахлдор ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳолатҳои риоя нагардидани қонун 53 пешниҳод ирсол гардидааст. хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолиятро дар нимсолаи якуми соли 2025 дар партави сиёсат, дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар ва дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда дар самти иҷрои саривақтии санадҳои судӣ, санадҳои мақомоти давлатӣ ва шахсони мансабдор тадбирҳои мушаххас меандешад. дар ин давра кормандони мақомот 23959 мавод ва арзу муроҷиати шахсони воқеию ҳуқуқиро вобаста ба масъалаҳои таъмини иҷрои санадҳои судӣ, мақомоти давлатӣ ва шахсони мансабдор мавриди баррасӣ қарор доданд ки аз ин 22896 ададашро санадҳои судӣ, мақомоти давлатӣ ва шахсони мансабдор ташкил медиҳанд. дар рафти ҳамоиш оид ба натиҷагирӣ аз фаъолияти шашмоҳаи соли равон, роҳбарияти хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд ки дар ин давра ба хадамот 5816 истеҳсолоти иҷро оид ба ситонидани маблағи алимент ворид гардида, аз солҳои пешин дар маҷмӯъ 102845 ҳуҷҷати иҷро вобаста ба ситонидани маблағи алимент дар баррасии иҷрочиён мавриди иҷро қарор дорад.
از جانب اجراچیان با منفعت مادر و کودک زیاده از 57 میلیون و 329 هزار و 590 سومانی ستانیده شده است که نظر به همین دوره سال گذشته 35 میلیون و 904 هزار و 75 سومانی زیاد می باشد. تاکید گردید که بنابر بدقصدانه سرکشی نمودن قرضداران پرداخت مبلغ الیمن نسبت به 156 قرضدار طبق طلبات ماده 177 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان با پیشنهاد اجراچیان از جانب مقامات پروکوراتور پرونده‌های جنایتی آغاز گردیده است. همزمان در برابر 410 قرضدار برای سری وقت نپرداختن مبلغ الیمن و پنهان کردن سراغ جایزیستشان از جانب اجراچیان مقامات اجرا با قبول قرارهای دخلدار کاف اعلان شده است. ابراز گردید که در نیمسال یکم سال 2025 از 594 استحصالات اجرا دایر به مسکون نمودن وابسته بوده اجرای 512 عدد تامین گردیده 28 عدد آن مطابق طلبات ماده 128 قانون جمهوری تاجیکستان درباره استحصالات اجرا با قبول قرارهای اساسناک به ستانیدگان برگردانیده شده 11 عدد با قرارهای سودی قطع و 43 عدد دیگر مورد اجرا قرار دارد. یکی از زمینه‌های اساسی اعتمادناکی نظام بانکی نگهداری سطح استواری پرداخت‌پذیری میباشد. در این زمینه مسئله تامین پرداخت‌پذیری امانت بانک تحت نظارت دائمی قرار دارد. دارایی‌های عمومی بانک در دوره حساباتی 9.6 میلیارد سومانی و عهده‌داری‌های بانک 8.6 میلیارد سومانی را تشکیل دادند که متناسباً نسبت به همین دوره سال 2024 20.5% و 21.6% زیاد میباشند که این نقطه ضمن نشست مطبوعاتی از جانب دیرکتور کارخانه واحدی دولتی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک سلیمزاده علیجان عبدوجلال تاکید گردید. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان رحیمی کریم و اسکندری دودربک. دوام 6 ماه سال 2025 امانت بانک با زیاده از 17000 کارخانه و تشکیلات 879000 نفقه‌گیر 2.2 میلیون پسندازگزار توسط 75 فیلیال و 547 مرکز خدمت رسانی بانکی با اشتراک بیش از 3000 نفر کارمند خدمت رسانیده است. در نتیجه فایده بانک تو اندازبندی به 96.1 میلیون سومانی و پس از اندازبندی به 77 میلیون سومانی رسید که این نشان داده نسبت به همین دوره سال 2024 11% زیاد میباشد. حجم سرمایه بانک در امسال یکم سال 2025 زیاده از 1 میلیارد سومانی را تشکیل داده نسبت به همین دوره سال گذشته 12.4% افزایش یافته است. در این دوره بانک به بودجه‌های جمهوری و محلی در مجموع 62.1 میلیون سومانی مبلغ‌های انداز و دیگر پرداخت‌های حتمی را پرداخت نموده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 22.6% بیشتر است. دیرکتور کارخانه واحدی دولتی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک سلیمزاده علیجان عبدوجلال در ادامه نشست خبری افزود که سطح پرداخت فایزها به مزاجان نیز بهتر گردیده است. همزمان اطلاع داده شد که در نیم سال یکم سال 2025 بانک از حساب ذخیره‌های داخلی و خارجی به زیاده از 28000 مزاج قرض پیشنهاد نموده حجم عمومی قرضه‌ای بیش از 1 میلیارد سومانی را تشکیل داد. این نشان داده نسبت به همین دوره سال 2024 7.9% افزایش یافته است. در نیم سال یکم سال 2025 به 113 نفر قرض‌های ایپوتکی در حجم 34 میلیون سومانی جدا کرده شده است که این نشان داد 4 مرتبه بیشتر نسبت به همین دوره سال گذشته بوده است. با نظرداشت دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت در پیام نوبتی بانک سیاست قرضه‌ای را تجدید نموده با سوهای افسرانات امتیازهای فایزی جاری نمود. از جمله ساختمان 20%، صنعت 18%، کشاورزی 19%، تجارت 22%. در مجموع از 2 تا 4 بند فایزی کاهش داده شدند. حالا قرض‌ها در دایره از 10% تا 24% سالانه با پول ملی و از 7 تا 12 سالانه با اسعار خارجی پیشنهاد می‌گردند. مهلت استفاده نیز دراز کرده شده است. صندوق قرضه بانک 3.2 میلیارد سومانی و شماره قرضگیرندگان از روی بقیه بیش از 82000 نفر میباشند. امانت بانک جهت پوره جاری نمودن نظام پرداخت غیر نقدی در همه ساحه‌ها و رقمی کنونی نظام مالیوی و انداز تدبیرهای ضروری اندیشیده ایستاده است. در این زمینه 1092 عدد پست ترمینال در نظارات انداز، فیلیال‌ها و مرکزهای خدمت رسانی بانکی، 3994 عدد در مؤسسات دولتی و بخش خصوصی، در مجموع 5086 عدد تجهیزات الکترونی مورد استفاده قرار داده شده است. همزمان اطلاع داده شد که با مقصد تقویت خدمت رسانی‌های فاصله‌ای ضمیمه برنامه موبیلی امانت موبایل با نظام‌های تکنولوژی و معلوماتی مؤسسات دولتی مطابق گردانده شده است. نصب QR رمزهای یگانه ادامه داشته تا سنه حساباتی 1140 عدد در بخش خصوصی
و 2518 عدد در مؤسسه‌های دولتی. در مجموع 3658 عدد نصب شده است. تا امروز 16550 کارخانه و تشکیلات به اینترنت بانکینگ پیوست شدند. مرکز پروسسینگی نظام پرداخت ملی کارت ملی با 26 تشکیلات قرضی خدمت می‌رساند و همچون مرکز یگانه کارکرد عملیات مولوی کارت‌ها عمل می‌کند. در دوره حساباتی گردش مبلغ‌ها به 17.2 میلیارد سومونی برابر گشته، نسبت به همین دوره سال گذشته 22.4% افزایش یافته است. ششم август дар шаҳри душанбе марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2026 миёни дастаҳои мунтахаби занона оғоз мешавад. дар марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи С тимҳои ҷавонони Тоҷикистон, Австралия, Тайбеи Чин ва Фаластин ширкат мекунанд. ҳамаи бозиҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуравии шаҳри Душанбе баргузор мешаванд. пеш аз оғози марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2026 дар меҳмонхонаи румии шаҳри Душанбе ҷаласа баргузор гардид. дар он намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, комиссарони бозӣ, нозирон ва мудирони дастаҳои занонаи иштирокчӣ ширкат доштанд. пас аз анҷоми вохӯрӣ бо иштироки сармураббиёни дастаҳо нишасти матбуотӣ пеш аз мусобиқа доир гардид. сармураббии тими мунтахаби занонаи Тоҷикистон Юсуф Рабиев зимни посух ба суолҳои хабарнигорон гуфт, ки дастааш дар як гурӯҳи пурқувват қарор дорад ва талош хоҳанд кард, ки дар марҳилаи интихобӣ хуб баромад намоянд. бинандагони азиз, ин буд ҳамаён хабаргузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонабоду сарбаланд бошед.